расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Коди Гарбрант бо рекорди 12.5 ва Хулио Арсе бо рекорди 18.6 рӯзи панҷуми март дар турнири UFC 285. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай шаби 17 ба 18 декабр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар он муҳорибаи хеле шавқовар дар вазни сабук байни ду топови ҷанговар Арман Царукян бо рекорди 18.3 ва Дамир Исмагулов бо рекорди 24.1 баргузор мегардад. Арман Царукян пеш аз муҳориба эълон карда гуфт ки ӯ ба ин муҳориба барои финиш мебарояд. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. то муҳориба бо Гамрот ман ягон маротиба 5 раунд муҳориба гузаронидагӣ набудам ва ман дар чорум раунд худро на он қадар хуб ҳис мекардам ва шояд ки аз ҳамин сабаб ман дар раундҳои охир бой додам. аммо ҳозир ман барои 15 дақиқа тайёрам ва ин дафъа ман намехоҳам ки натиҷаи муҳорибаро доваро ҳал кунанд. ман ин шахсро фавран шикаст додан мехоҳам. ман ӯро ё бо тариқи нокаут ё ин ки бо тариқи усул шикаст додан мехоҳам. умуман ман ӯро фавран манъ кардан мехоҳам. аммо аз ҳама асос ман дар ин муҳориба ғолиб шудан мехоҳам ва фарқ надорад ки чӣ гуна ва боз $50,000 бонус таби маро болида мегардонад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки Арман дар UFC 2 маротиба шикаст хӯрдааст. ана Дамир Исмагулов бошад дар UFC 5 муҳориба гузаронида дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. айни замон Арман дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 9 қарор дорад, а Дамир бошад дар ҷои 12. ҳозир бошад дӯстон, ба шумо прогнози Ҳабиб Нурмагомедовро дар ин муҳориба пешкаш мекунем. ман фикр мекунам ки дар ин ҷо 50-50 аст. онҳо ҳар дуяшон хуб меҷанганд, ҳар дуяшон пеш рафта истодаанд ва ҳар дуяшон ҷавонанд. дар ин муҳориба ҳамаи кора шуданаш мумкин аст, аммо ман каме ба ғалабаи Исмагулов боварӣ дорам. карьераи любителии ӯ хеле калон аст ва ӯ аз гӯштин худро хуб ҳимоя мекунад. ҳозир Исмагулов хуб рафта истодааст, аммо ман метавонам ки иштибоҳ кунам. лекин ба ҳар ҳол прогнози ман 51-49 ба фоидаи Исмагулов, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо прогнози Нурмагомедов розӣ ҳастен ё ин ки ба фикри шумо Арман Царукян дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев барои барҳам хӯрдани муҳорибаи Фаридун Одилов ва Даврен Ермеков Фаридунро гунаҳгор мешуморад. баъди баромадани ин хабар ман ба Шамил Завуров занг зада аз ӯ ҳамаи чизро пурсидам ва дар натиҷа ба хулосае омадам ки Фаридун ташкилот ва мухлисонро падвадид кард. баъди кори кардаи дастаи Нурулло Алиев ман дар байни мухлисони тоҷик машҳур нестам, аммо ба ҳар ҳол боварӣ дорам ки дар ин кор ҳамаи ҷавобгарӣ дар сари Фаридун буд. агар ки ӯ ҷангидан мехост, пас ӯ бояд ки дигар гуна рафтор мекард. то ҷое ки ман медонам рейсе ки ба Фаридун пешниҳод карданд, ӯ ба ҳамон рейс парвоз накард. баъд ӯ маҷбур буд ки бо пересадка парвоз кунад. бале, ин чиз душвор аст. ман мефаҳмам ки ин чиз барои вазн кам кардан душвор аст, аммо варзишгар бояд ки омодагии худро нишон диҳад. ӯ бояд ба ташкилот гӯяд ки ман 5 рӯз пеш аз турнир рафтан мехоҳам, 1 ҳафта пеш аз турнир рафтан мехоҳам ва дигар корҳо. чунки вақте ки ту чиптаро мебинӣ ки дар он 3 пересадка аст, ту аллакай бояд фаҳмӣ ки туро душвориҳо интизор аст. агар ки ту бегоҳӣ аллакай медонӣ ки ба муҳориба баромада наметонӣ, пас ту бояд ки ҳамон вақт ташкилотро огоҳ кунӣ, то ин ки онҳо дигар рақиб ёфта тавонанд. ана агар ки саломатии ту хуб бошад, чӣ гуне ки врач гуфт ки Фаридун муҳориба гузаронида метавонад, пас ту бояд ки баромада муҳориба гузаронӣ, гуфтааст Гаджиев. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Камил чӣ фикр доред? фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.